ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи Мурғоб. дута хонаи барак дорад. 7 сотиқ заминаи обис, яъне ки свет ҳам дорад. документош 100% ҳастанд. фундаменти алоқхона рехтагии тайёрай. қишлоқи обод мебошад. ба наздикии мактаб мешавад. медпункт дора. райони ҳамадонӣ 5 километр дурай. магазин қарибай. хона дарвоза надорад. 5-6 хона пас об меравад, яъне ки оби канал. то бозора ба мошин 5 дақиқа роҳ мебошад. нарша дӯстони азиз 140 000 сомониш мегӯяд. рақамҳои 60-60 ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтаршуно аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастанд. хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, яъне ки дар поёни Корвун, дар тарафҳои Гипразим. хулоса соҳиби хона ҳамхел модда маълумот додагиҳай. дар маҳаллаи Гулпарвар. гирду атрофаш маҳкам 7 дар хона мебошад, яъне ки 4 дар хона, боз 3 дар хонаи дигар барак сохтагиҳай. хона ба тамоми шароитош фурӯхта мешавад. масоҳати заминаш 11 сотиқ заминай. нархи хонара 1 500 000 сомониш мегӯяд. оби свет мушкилӣ нест. дар наздикиаш мактабу магазину больницаву садик ҳамаи чиз хулоса ҳастай. гирду атрофаш маҳкам. документош 100% ҳастанд. ва дӯстони азиз, срочна гуфтагиҳаи фурӯшиай. агар ба касоне ки аз ноҳияи Фирдавсӣ заминшам дар кор бошад, 10 сотиқ заминшам мефурӯшад. дӯстони азиз, марҳамат, 10 сотиқ заминшам мефурӯшад. агар ки мисол зудтон нараса ба ҳамаи хона, 10 сотиқ заминшам фурӯхта мешавад срочна. дар рақамҳои 2593 рақамҳои ватсапшон қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. қарор дорад дар шаҳри Сарбанд, яъне ки дар шаҳри Бохтар, шаҳраки Сарбанд, деҳаи Сарбанд мебошад. 4 дар хона сохтагиҳай. масоҳати заминаш гуфтагиҳай ки 5 сотиқ заминай. гирду атрофи хона маҳкам. оби свет ҳам дорад. нархи хонара 320 000 сомониш мегӯяд. касоне ки дӯстони азиз аз шаҳраки Сарбанд хонахар бошед, марҳамат дар рақамҳои 882 36 00 50 қадим метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канали Арзон TGK подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед ки қарор дорад дар ноҳияи Варзоб. дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ мебошад. 4 дар хона сохтагиҳай. масоҳати заминаш гуфтагиҳай ки 4 сотиқ заминай. хона ремонтҳои хубанд, ремонтҳои замонавӣ. фақат медорои зиндагӣ мекунад, яъне ки ягон чиз дигар ремонт надорад. оби свет ҳам мушкилӣ нест. нархи хонара 335 000 сомониш мегӯяд. касоне ки аз ноҳияи Варзоб, дӯстони азиз, хонаи арзон дархост кардагӣ будем, ина марҳамат дар ноҳияи Варзоб гуфтем, деҳоти Чорбоғ мебошад. 4 дар хона ва 4 сотиқ заминай. рақами 919 32 15 23 қадим метавонед занг бизанед.
дӯстони азизи хонаи навбатиамон хонаи фурӯшӣ айни ҳол коробка мебошад. Боз семблоқати бардоштагиай, яъне ки 4 дар хона 3 дар хона дӯстон сохтагиай ва кришааш часпондагӣ нестай. Дар 5 сотиқ замин сохта шудааст. Хона толка яъне ки дӯстони азиз бардоштагиай тамом. Нарша 170,000 сомониш мегӯянд. Дар ноҳияи Баъзо маҳаллаи Гулбоғда мебошад. Нарша гуфтем 170 марҳама дар рақамро рӯй карда метавонед муроҷиат кунед. 875 05 55 66 карда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. қарордора дар ноҳияи 5 ҷамоати намуна деҳаи 100солагӣ. сӯрошнаи хонаи фурӯшӣ. Хона 8 сотиқ заминай. дорои 3 ҳуҷра, калидор, коробка мебошад. Молхона дорад. ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100% ҳастанд. Нархаш бо маслиҳат, яъне ки одами харидор бошад, боз нарша арзон мекунад. Нархаш 185,000 сомониш мегӯяд. номери ватсапаш +7 911 249 65 98 карда метавонед занг бизанед. рақамҳои расислиянд. ватсап дорад, 24 соат кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари хонаҳо аз комиссияшон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳамаи хона ба нархаш арзанда ҳаста ё имкина ҳатман дар комментария бинависед. дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи Уртабуз ҷамоати Шарура. хулоса ҳамон тарафҳо хона 4 дар хона дорад. дӯстони азиз, гирду атрофаш маҳкам, дарвозаи замонавӣ часпондагӣ. масоҳати заминаш 4 сотиқ замина. ина дарунашро тамошо кунед ки мисол дарунаш чӣ хел ремонтҳои хуб ва замонавӣ кардагиай. ина шерунар хона ба тамоми санъат шай, яъне ки беҳад меҳнати хуб кардагиай. варо ки нархшам 420,000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 977 50 11 50 50 карда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азизи дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Корвонгузар. шаҳри Кӯлоб гуфтем, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад фавран. хона аз лаби роҳи калон 50 метр. аз назди хона ҳама нақлиётҳо мегузаранд. 3 дар хона 8 сотиқ замин. ба бозори маркази шаҳри Кӯлоб меравад. хона аз бозори маркази шаҳри Кӯлоб 3 километр дур аст. дар расм чизе ки мебинед ҳамаша ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҳамзамон дар ҳавли таҳкурсии 5 дар хона бо баландии 1 метр ба 12 метр 12 мебошад. об ва барқам ҳастаи ҳуҷҷатҳош 100% ҳастанд. нарша 380,000 сомониш мегӯяд. хоҳиш гуфтагиай ки илтимос харидорҳои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед. қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки дар назди аэропорти кӯҳна. хулоса ҳамон тарафҳо кадомо ки бидонад, ҳамон тарафҳо дар хона 8 сотиқ заминай. нархша 175,000 сомониш мегӯяд. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои экрана метавонед муроҷиат кунед. 076 78 38 38 карда метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда бо нархи арзон, яъне ки фурӯхта медиҳем, марҳамат дар ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Фархор хонахар бошед, марҳамат хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар кӯчаи Мирзо Турсунзода. дар хона ҳастаи ширина 3 сотиқ замина. нархша 167,000 сомониш мегӯяд. оби суветам мушкилӣ нест. оби ширин дорад, 24 соат меояд. мактаб наздикай. хона тайёрай, барои зиндагӣ кардан тайёрай. качайка дорад. ҳоҷатхона сементӣ дорад.
ду хона, якта калидор, баня ё кухнишкинӣ мешавад. Автобазаи 18 наздикай. нақша 167 мега марҳамат дар рақамҳои охираш 89 қадим метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастед, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ ҷойгир мебошад. хона аз 3 дархона 4.5 сотиқ замини назди ҳавлигӣ. хона дар лаби роҳи калон ва дар назди хона мактаб, масҷид, балнитса ва дигар хизматрасониҳо ҳаст. рӯ ба рӯи полка. хона фавран фурӯхта мешавад. харидори аниқ боша боз муомила дорад. нархи хонара 355 000 сомонеш мегӯяд. гирду атрофи хона маҳкам дар рақамҳои рӯйкунанда 558 88 26 88 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, навори мо ба дар ҳамин ҷо ба охир расид. боқӣ сарбаланду хонобод бошед. дастгирии шумо пешрави мост. худованд нигаҳбонтон бошад. хайр дӯстон.